Ғамам нате, беурам тақдири ғариб дорум. Ғамам нате, беурам як дили маиб дорум. Тони хирсанка ҷоном, и дили ошиқа, дили ғариби ма. Ҳатто вақти хандидан да зиқа иса ёди оча дора, иси ёди ту. Битон ҷогай май бари хонай ободи ту. Ма ҳайрон мондам ранги да байни гирдоби дарё. Ту мегӯй бескор ки очам мега тез биё. Фикри қалинги ту мара миёна банд мега. Ту туй мегӯй, ма зан мегӯм, очам фарзанд мега. Ту мехоҳӣ хоб кунӣ болои спальни гарнитурда, ман маҷбурам хоб кунам рӯи битон байни арматурда. Ту мехоҳӣ чалай заксат фасона яқиқа боша, магарам бекорӣ ма соат де дақиқа боша. Метро ба метро мегардам ки ба лимузин бирой ту, вагонда ужин мекунам ба фата ресторан дурой ту. Дар таконе шабу рӯз и дили ғариби ма, раҳнигоҳи шабу рӯз модари пири ма. Интизори тирам не ки мара не ту рӯзи туйта. Ма пир шидам ту гум накардаи ҳусни рута. Мӯи сари сафеди маву чолкаи хамзадай ту. Я бор пурсам бугӯ чӣ ҳол дорад дили ғамзадай ту. Занг мезанӣ ва намепурсӣ, мехостаги гап ма мепурсӣ нархи закаси Зулайхова. Шабнама Россияши чӣ дига болои рубл да ховем. Хиёл мекунӣ тай замин да сумаки чуқрӣ мековем. Россияши чӣ дига болои рубл да ховем. Хиёл мекунӣ ай осмону сум меборам мо меёвем. Иҷа ишка ай хирсандӣ наёмадама маҷбурай, ама дорам мушкилие ки ӯ да сум зарурай. Падари бекор дорам, модари бемор дорам, фарзанди гӯш надорам ё ки мавори зангирам. Ман фақат тоқат ки гуфтам, фақат сабр ки гуфтам, беҳуда нагардиши хонада сатр ки гуфтам. Ман фақат тоқат ки гуфтам, фақат сабр ки гуфтам, надоштан мегузара ишқмона қадр ки гуфтам. Неки афсӯс ки ишқи камбағал ноаёна дил шабакана битад. Дар чашмат наметова як асақоли сундор дари ҳамсоята тиқтиқ кард. Ба дараф да очаи ту тарафи ма зиқзиқ кард, ки гӯё ма бепарвову гӯё тиждат дорӣ. Гӯё очаи ту чанд каса гардондай хосгорӣ. Тез омадан ман мехоҳед, не ки ба дасти пир суми тую падаркаи хиштомани хиср. Мара тоқа очам интизор бидай, дасти холирам. Тоқа очам интизор бидай, да камбағалирам. Басе кор Тоҷикистон мерам оча бари ту. Ма дига ҳеҷ када дар кор набудам ғайри ту. Очаи ӯ зангам зад, фақат дум ба дум заказ кард. Дид ки намеяй, дастам гирифт, туя отказ кард. Гуфт туя ки да ҳаёти духтари ма як борай. Ту ҳамирӯз хурсандаш карда натонӣ, баъд дига хати ту чӣ зиндагӣ мебина? Бугӯ чӣ мебина духтару ма, чӣ кама ки бояд фақат гиря бина? Гуфтам гап нест, холаҷон, хушбахт боша духтарат.